Салом, подписчикои ман ва ҳамаи нафарое ки моро тамошо мекунанд. Ҳама каса созен, хубен, сиҳат саломатен. Манам хубам, сиҳатам, саломатам. Сиҳат саломат ҳастам ки ба шумо видео мекунам. Баъд хеле хушҳолам, хурсандам ки сафи мо зиёд шидестай. Ҳар он касоне ки видеоро тамошо мекунанд, подписатсия кардестиянд. Хоҳиш мекунам он нафарое ки подписатсия кардагӣ нестанд, онорам подписатсия кунанд. Мехоҳам ки аудиториямон калон шавад ва мо дар мотиватсия шавем, мо видеоҳои иам беҳтару беҳтар партофтан гирем. Баъд ирӯза мавзӯи мо мешавад тарзи тайёр кардани пирог. Баъд дар ин пироги мо дар кор мешавад тухм, разрехитель, кефир, шакар, рӯған, орд. Ҳамаи иё якбакалӣ мераванд дар ин пироги мода. Шакару тухма лат мезанем, баъдан ҷирғот бошад ҳам мешавад, кефирам бошад мешавад. Мо ҳозир кефир андохтем. Меандозем, лат мезанем, ина баъдан ним стакан рӯғанам меандозем. Ордам 1 стакан меравад. Акай ман ки дар ҳамин коса буд, дигар дар бакал нагирифтам. 1 бакал кофӣ, яъне барои ҳамин маҳсулоте ки мо андохтаистем. 1 бакал бас. Разрехителя дар болои ҳамин орд мерезем ва ҳамаи ира бо якҷоя мекунем, миксерқатӣ. Хушрӯвак якҷоя шаванд ки ордош хеле чӣ намонанд, дубурда намонанд. Чӣ накунад, хамири мо яклухти хушрӯ шаванд. Шакарашо шавад, ордош майда шаванд, якҷоя шаванд, ҳамаи чизош қатӣ. Чӣ хеле ки дар наворди дестен, ҳамаш хушрӯвак шид. Ягон ордшам намонд, шакаршам намонд, хамири мо хушрӯвак шид. Мо метавонем ки хамирмона дар лист гирифта дар духовка пазем. Чӣ хеле мебинед, хамири мо тайёр шид. Инам хеле духтарон, ин маҳсулотое ки дар ин пирог мераванд, ба ҳамаи мо дастрасай. Метавонем ки ҳамаи шумо ҳамин пирог бикунен. Маззашам ба маззаҳай. Ман ҳар фақат мекунам маъқулаи мода. Инам хеле духтарон. Мо хамирмона дар лист мерезем. Листа рӯғанша кам мекунем, барое ки дирни пироги мо рӯған дорад. Чӣ рӯғани зиёд дар кор нест дар лист. Камакак мекунем, рӯғана тамом. 3 рӯғаншам баъд хушрӯ намебиёяд. Хушрӯвак мерезем, ҳамаи ҷошта тунук мекунем. Ҳамаи ҷошта хушрӯвак тунук мекунем. Баъд дар чӣ мемонем, дар духовка монда сирха карда мегиремша. Баъдан амо кремша мешакум. Мешавад ки ҳам хеле просто сахарни пудра кунӣ ё ки бе сахарни пудра ҳам мешавад ки ҳам хеле майда кунен бихӯрен. Ман болошта камтарак крем мекунам, шоколадай тёрка мегузаронам. Инам хеле хушрӯвак шидан, ранги пирожнӣ шидан. Инам хеле духтарон, пироги морам тайёр шид. Хайр, худованд нигаҳбони шумо бошад. То видеоҳои оянда саломат бошед. Хайр.